ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз, як маълумоти аҷоиб дар бораи чойи кабуд пайдо кардам ва хостам инро ба самъи шумо расонам. Видеоро то охир гӯш кунед. Чӣ тавре ки нашъаи сабоҳ яъне Туркия менависад, чойи сабз яъне ки кабуд гардиши хунро ба танзим медарорад ва дар нигоҳ доштани саломатии инсон нақши муҳим мебозад. аз аминокислотаҳо, карбогидратҳо, витаминҳои А, С, Б бой мебошад. чойи сабз дорои бисёр минералҳо ва витаминҳои барои организм зарурӣ буда, сӯзонандаи чарбиҳо захирашуда мусоидат мекунад ва инчунин ба саратон мубориза мебарад. шӯҳрати ин нӯшокӣ ҳам дар ҷаҳон ва ҳам дар Туркия рӯз аз рӯз меафзояд. ҳам чойи сабз ва ҳам чойи сиёҳ аз гиёҳи камелия тайёр карда мешаванд, аммо усулҳои гуногуни коркард ба ҳар як нӯшокӣ бӯи худ ва маззаи нотакрор медиҳад. бо шарофати витаминҳо ва минералҳои таркиби он, ин нӯшокие ки ҳам хунук ва ҳам гарм истеъмол мешавад, эҳсоси сериро нигоҳ медорад ва мубодилаи моддаҳоро метезонад. чойи сабз ки аксар вақт хусусан дар фасли тобистон истеъмол мешавад, ба организм фоидаи зиёд меорад. алалхусус метаболизмро метезонад ва токсинҳоро ба осонӣ хориҷ мекунад. тибқи гуфтаи мутахассисон, ҳангоми истеъмоли мунтазами чойи сабз, даври миён метавонад аз 2 то 3 сантиметр коҳиш ёбад. ғайр аз он, чойи сабз дорои хусусиятҳои судманди зерин мебошад. масъуниятро беҳтар месозад, метаболизмро метезонад, гардиши хунро фаъол мекунад, пӯст ва мӯи солимро нигоҳ медорад, ба кам шудани вазн мусоидат мекунад, таскин медиҳад ва бо стресс мубориза мебарад. ҷамъшавии газҳоро дар рӯдаҳо бартараф мекунад ва ҳарорати баданро паст мекунад. хотираро тақвият медиҳад, яъне қувваи хотиравиро мустаҳкам мегардонад. барои нест кардани халтаҳои зери чашм мусоидат мекунад. сатҳи холестерини бадро коҳиш медиҳад. бо роҳҳои ғарғара кардани гулӯ ҳангоми табобати шамолкашӣ фоида дорад. барои боздоштани хунравӣ ва дард пас аз кандани дандон кӯмак мекунад. мутахассисон тавсия медиҳанд ки чойи сабз ҳам пеш аз хӯрок ва ҳам баъд аз он истеъмол карда шавад. ҳангоми истеъмоли пеш аз хӯрок он ба талафоти вазнӣ мусоидат мекунад ва ҳазмро 2 соат пас аз хӯрок беҳтар мекунад. аз тарафи дигар, чойи сабз ба саратон мубориза мебарад. муайян карда шуд, ки полифенилҳое ки дар таркиби он мавҷуд ҳастанд, тозакунии ҳуҷайраҳоро таъмин мекунанд ва барқароршавии онҳоро дастгирӣ мекунанд. афзоиши ҳуҷайраҳои оммосро боз медоранд ва аз зараре ки дар натиҷаи радиатсияи ультробинafш ба вуҷуд омадааст муҳофизат мекунанд. ин нӯшокӣ барои пайдо нашудани бисёр намудҳои саратон аз қабили сина, меъда, пӯст, тухмдон, саратони масона мусоидат менамояд. ин буд каме маълумот дар бораи чойи кабуд. ҳамеша саломат бошед. ҳамеша чойи кабудро нӯши ҷон намоед.